ҳамдиёрони азиз 22 июни соли 2024 қарор дорем дар ангурбоғи ҳоҷи бобо, ҷамоат деҳати пушинги ноҳияи Данғара, деҳаи дилнишин ва мебинем ангурҳои ки ҳоҷи бобо бо дасти худашон обод кардан, ангурзор кардан дар як замини беобро. ман ҳамин бинед ягон мартиба об додагӣ нест. хай боғ ҳозир дар нашномаи хуб қарор дорад, лекин баргаш аллакай об те гуфта истодааст. ҳозир аз ҳоҷи бобо мепурсем барои чӣ об надода истодан. дар инҷа дар ним гектар дарахти ангур буданд. ман ҳоли пешниҳод кардам ки агар инҷа об гузаронанд обтиян, соли оянда иноро мо пайванд кунем дарахтҳои беҳтарине ки мо аз хориҷи кишвар бо имсол овардем, дигаргунӣ кунем, то ин ки боғашон бозоргиру бозоргузар шаваду кишмишҳои беҳтарини дунёро пайванд кунем. ҳоҷи бобо, салому алайкум. бо як бори дигар ана ин дар 50 гектар шумо шинондед. ҳар як чанд ба чанд шинондагӣ ҳастед? 50 сотиқ. 4 ба 5 бениҳоят нақс кардед. баъд гӯед ки барои чӣ ин толи об додагӣ нест? ин беоб мешавад ё ки об метиҳед? об метиҳед. яъне ки навбат қати ҷамъ када оба метиҳеду аз об танқисӣ мекашед? биёяд об танқисӣ мекашед. ин 4 сола дарахт аст. ба ҳар ҳол дар 4 солагиаш нағз асту. шумо оби қатрагия мегузаронед имсол? ҷубор қати об метиҳед. ҳама оби майда сар метиҳед, ҳам дар бочка ҷамъ мекунед, аз ҳамун 5 километр овардагиатон роҳ, баъд инҷа сар метиҳед кам кам. ҳоҷи бобо, агар ин оби қатрагӣ гузаронед, оботон бо 50% дигар 60-70% оботон эконом мешавад. ман дар фикри ҳамин ки ангур ина 4 сола шудааст, қатрагӣ чиз када метавонад ё ки набошад? қатрагӣ беҳтарин мешавад. агар шумо қатрагӣ кунед, агар ба ҷои 200 литр об 50 литр об қати ҳамин таъмин мекунед. ҳар як дарахтро дар назар дорам ман. шумо агар ба ҷуборӣ тед, агар оби шумо вай тараф мерад, ҷои нодаркорӣ мерад, қатрагӣ дар бехаш мечакаду. агар ки бисёр гӯяд ки даркор бошад, гирдаша агар гуфтанӣ бошед, шумо аз ду тарафаш гузаронед. аз ин тарафаш, аз ин тарафаш оби қатрагӣ гузаронда, аз 1 2 3 4 аз 4 ҷояш тугмачаи оби қатрагӣ монед. ҳоҷи бобо, фаҳмиде? ва шумо обар рост ба решааш роя мекунеду. оби шумо экономи шумо аз 5 километр пул харҷот карда об овардеду, оба инҷа истифода ба реша камтарак хатоӣ карда истодед. шумо оба дар бочка ҷамъ мекунед. оби қатрагӣ ду шланг мебиёред ва аз 4 тараф, дута он тараф, дута ин тараф ҷои чакидани об мемонед. майнашме беҳтарин мешавад. ман ба шумо аниқ гуфта метавонам ки ин беҳтарин мешавад. ҳоҷи бобо, ҳамхе кунед, агар ҳамхе мешавад. мана тагаша шумо шудгор кардед, беҳтарин кардед, мана беалаф кардед, мана хушрӯй кардед, ҳамаш нағз. лекин ҳамин камобиш аллакай маълум шуд ки баргош ки об гуфта истодааст. ҳоҷи бобо, майнашме аллакай ду об дер кард шумо. аллакай ду об дер кард шумо. ҳамдиёрони азиз, мана мо ҳамихел омада аз пирҳои кор дарс меомӯзем, ёд мегирем. ин чӣ сорт аст ҳоҷи бобо? ҳама чиликии сафеди маҳалле. ангури хуб асту, ваяш бисёр аст, конкуренташ ки бисёр аст. шумо ина фурӯхта қиндаст дар бозор, баъд 1 сум 2 сум мефурӯяд, 3 сум мефурӯяд, ки ин барои кирои меҳнат нест. ангурои беҳтарин кардан дар кор, ки нархаш қиматтар истад, ки меҳнати шумо кирои ҳамин бор вай бошад, кирои кори шумо кирои меҳнат бошад, пули меофтагитон. ҳамдиёрони азиз, мана мо ба ҳоҷи бобо якҷон ташаккур мегӯем. ҳоҷи бобо, ба шумо раҳмат барои ин қадар меҳнат, барое ки ҷавонони мо аз шумо ёд мегиранд. ҳоҷи бобо, худо хоҳад, мана мо ангуротонам бинед чӣ қадar хушрӯ касал надорад. инро дору задагӣ албатта хушош касал надорад, ягон касал нест. хомтоки хушрӯй кардагӣ, мана хомток кардагӣ касал нест. ҷавонон ёд гиретон аз пирҳои кор ки мо ҳаста. ҳозирашда зиндаву соқ саломат. манам хел баъди набинед ки мобайн бар рост ҳамаш алиф бонин рост. баъзе боғҳо мере каҷу клеб аст. мана рост ки кардед, ин худаш сутун мешавад.
من همین بعدی 2 سال پس این چنان سختی میشود که غوصیده خودش ستون میشود حاجی با خودش ستون میشود با این ستون‌های صفحه بیتونی یاردم میشود درست اگر شما این رو درها مبین ستون میشنوندید بو بهتر بود مبین 2 ستون داشت میشنوندید اگر قطار ستون قطعی بو بهتر بود اینجا تراکتور به حضور رفته می اومد خاطر تراکتور مایده دارید به حضور رفته می بیاد حاجی بابا با شما عمری دراز صحت و سلامتی عمری با برکت رحمت به شما که اینقدر مهنت میکنید و جوانانه یاد میتید یاد گرفتید نوخه پکلینی یاش شما البته دیگه رحمت به شما خب یک جان تشکر خب رحمت